чорабинии идона бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон хубу хотирмон баргузор гардид. бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи парчами давлатӣ дар раҳпаймоии идона беш аз 3000 нафар намояндагони ташкилоту корхонаҳо, донишкадаҳои олӣ ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди шаҳр ширкат варзиданд. онҳо дар даст шиору овезаҳо ва парчами давлатӣ то майдони идона қадам заданд. барномаи пурмуҳтавои идона дар майдони парчами давлатӣ баргузор гардида, он таҷассумгари ватандӯстию хиштаншиносии сокинон ва эҳтироми арзишҳои миллӣ буд. имрӯз боиси сарфарозии мо сокинони шаҳри Бӯстон аст ки рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри овозадори Бӯстон бо як шукӯҳу шаҳомати тоза таҷлил мегардад. воқеан ҳам ана ҳамин рӯзи парчам иди ҳамаи мо тоҷикон аст ва эҳтиром гузоштану арҷ гузоштан ба ҳамин парчами давлатӣ қарзи фарзандии ҳар як сокин аст. бигзор ҳамеша Тоҷикистони азизи мо мисли имрӯза сулҳу амонӣ пойдор бошад ва мо сокинони шарафманди Тоҷикистони азиз бо шукргузорӣ аз сулҳу субот ва пойдориву суботи комил зиндагӣ ба сар барему. парчами Тоҷикистони мо ҳамеша парафшон бошад. чорабинӣ бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардид. сараввал раиси шаҳри Бӯстон Мавсума Муинӣ ҳозирин ва дар симои онҳо мардуми ватандӯсту меҳнатпарвари кишварро бо қабули ин санади тақдирсоз муборакбод намуд. қайд карда шуд ки дар ҷаҳони муосир ҳар як давлати мустақилу соҳибихтиёр тавассути парчами он муаррифӣ мегардад. аз ин рӯ эҳтиром ва арҷ гузоштан ба парчам маънои эҳтирому арҷгузорӣ ба арзишҳои дерини таърихӣ ва фарҳангиву маънавии миллӣ ва гузашта аз ин эҳтироми миллат ва давлату давлатдорӣ мебошад. зеро парчам дар баробари конститутсия, нишон ва суруди миллӣ аз ҷумлаи муқаддасоти милливу давлатӣ маҳсуб меёбад. бо мақсади арҷгузорӣ ва ҳурмату эҳтиром нисбати муқаддасоти Тоҷикистон дар солҳои собиқистиқлолӣ дар марказҳои маъмурии вилоят, шаҳру ноҳияҳо ва ҷамоати деҳот майдони парчами давлатӣ ифтитоҳ шуда истодааст. аз ҷумла дар шаҳри Бӯстони соли 2018 бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ майдони парчами давлатӣ ифтитоҳ шуда буд. мардуми меҳнаткарини вилоят дар зери парчами давлатӣ дар атрофи пешвои миллат муттаҳид гарда баҳри рушди минбаъдаи Тоҷикистони соҳибистиқлол собитқадамона меҳнату заҳмат менамоянд. тантании идонаро фарҳангчиёни шаҳр бо иҷрои суруду оҳангҳои ватандӯстона сулҳу ваҳдат ва Тоҷикистон ҳусни анҷом бахшиданд. Тоҷикистон куллаҳоят сар ба кавкав мекашад.